дирӯз дар воситаҳои ахбор тамошо кардем, аз ҳолати ногувор хеле ғамгин шудем. ба мардуми шарафманди Бадахшон муроҷиат кардани ҳастам, ки ба дастгирии гурӯҳҳои ҷинояткор дода нашаванд, чунки мо азобу машаққати ҷангро ҳамамон чашидем. мардум бояд нағз эҳсос кунанд, ки ҳар як ҷинояткори ҷавобгар барои ҳамун гуноҳи худаш бояд ҷавоб гӯяд. ин ҷо ягон иновай нест. мо мардуми Тоҷикистон ҳама як ҳастем. чӣ Бадахшону, чӣ Зарафшону, чӣ Хатлону, ҳама сокини Тоҷикистон ҳастем ва муроҷиат мекунам, ки ҳамин қазияро, ҳамин нофаҳмиҳоро ба тарзи сулҳомез нишаста ҳал намоем. боқӣ ба ҳаматон хушбахтию саломатӣ орзу менамоям.